кондиционеров 9-12-18 бештар савдуш нағзай меравад. 9-12-18. бале нояи 5 хумсанги ин тараф бофтар, ин тараф ҳамадонӣ бо 3 кило дангара. аз соли гузашта хато накардам, ҳамин шаб рӯз омодагӣ будам. ина тӯли 1 сол зиёд аст, ҳамин скутер барои ҳамин хизмат кардааст. яъне нақш бошад 2700 сомон дастафкаш ройгон, ишам ҳами хел иш камакак баландтар. ин 3000 сомонай аз рӯи 55 ҳаракат мекунад, 50 километр меравад. ина 60 километр меравад. иш бардори як дастгирӣ кинед, харидорӣ кинед, падакаша нагиред. харакаш илтимос. ман як бор хона барам, ин чӣ хелия. ассалому алайкум бародарои азиз. як чи боиси ифтихор аст ки яке аз фарзандони ба ори ватан дар яке аз ноҳияҳои дурдасти Тоҷикистон Фархор мағозаеро кушодааст ба номи Битавая техника. барои осонии кори мо аст ки тамоми намуди маҳсулотҳои Битавая техника, фирмаҳои гуногун хати тамоми гӯшаи канори Тоҷикистон доставка доданд. хуб аз ин ҷо мехостем ки нисбати ҳамон маҳсулотҳое ки дорад бо худи деҳқонбача ки барои боварии шумо чизи асосии пешрафти кори мо аст, дар бораи маҳсулотҳош ба ҳот ярд. намин конденсонеру, холодильнику, дигар чизое ки дорем дар бораашон гуфта мегзарем. Чӣ гуфтӣ? ҳозир мавсими тобистон гармӣ аслан нами кондиционеров бисёр интересоват мекунад мардум. Кондиционеров 9-12-18 бештар савдуш нағзай меравад. 9-12-18. бале бале 9 дорем ай 2400 сомон то 2900 сомона. гуногун вобаста ай фирма меди тоза, алюмин, гаранти бегаранти. 12 кубаш дорем аз 2500 сомон то 4000 сомон. 18 куба астаи 3500 сомон то 5000 сомон ки доставка установка ҳамаш қатъия. боварӣ ва плюси кори мо дар ин ки касе ки харидорӣ мекунад новобаста аз кадом гӯшаи Тоҷикистон аст. нояи 5 хумсанги ин тараф бофтар, ин тараф ҳамадонӣ бо 3 кило дангара баҳтар ҷое ки бошад заказ мекунанд, тариқи ватсап бошад ё телефонӣ 200-300 сом залог мода мегзаронанд. мерава установка мекунанд, месанҷа дар дастшон метавад, баъд пули мондара дасти устода метаванд ё ки мода равон мекунад, фарқ надорад. ин кора фикр мекунем ки ҳеҷ кас то ҳозира кардагӣ нест. мо аслан баъзе ҳолатҳое мешавад ки ҳамина харидорӣ мекунанд ноҳияҳои дурдаст, мода тамоман фоида ҳам нест. мо ба мақсади боварии мардума ба даст овардан кор мекунем. мегӯ ки пеш аз ҳама барои инсоният боварӣ чизи асосӣ аст. имрӯз барои мардум кор мекунӣ, фардо рӯзе мерасад ки мардум барои ту кор мекунад. аз ин худкит бародари азиз, мо як чи интересна барои ман то фаҳмед. худтон доставка мекунем, дар асоси доставка установка мекунем, бо ай ҳама риски калоне ки як маҳсулоте ки арзишаш 5000, 10000, 15, 20000 аст, 200 сомон то 400 сомон мегӯяд ки заллок пардохт. яъне шумо чӣ ҳамин корро нақшабандӣ месозед? азбас ки мардум ба мо боварӣ дорад, мо низ ба мардум боварӣ дорем. мо ба касоне кор мекунем ки уно моро бовар мекунанд, мо ӯро бовар мекунем. боварӣ чизи асосӣ аст. баъд баъзе бародаро фикр мекунанд ки мо ҳамина қарз мекунем, вақти залог мегирем мондаиша баъд мегирем, баъди установка сразу мо пула мегирем. мо қарз дода наметонем бародарони азиз. ягон майда нисфиш мемонад, 10% мемонад, қарз тамоман мода вуҷуд надорад. ҳаминам собиров боваркун декомбача як риски бениҳоят калон аст ки 200 сомон кати як чизи 10000 шумо мегибаред, доставка мекунед, установка мекунед. мо бояд берем то ки шаклҳои гуногуни скутеро дар ин ҷо вуҷуд дорад. ин скутеро аз рӯи суръати 55 то 60 км/соат ҳаракат месозанд. خب من که درباره نرخش و معلومات ندارم، برای معلوماتی پرتر فهمیدن میخوام که دهقان بچه خودش به واسطه درباره این محصولات و ماشینچه ها معلومات بیاد. سکوترها نرخشون ای 2300 سومون سر کرده، پیش حاضر تا 5000 سومون. اینا تمام شهر نویا دستافکا داره. دستافکا هستن؟ دستافکا قطعی. ای 2300 سومون تا 5000 سومون. وابسته ای مایده کلان اکیمولاتورش و موتور سرعت حرکت همه وابستگی داره.
ё чихелиан аз рӯи чанд меран дар бораи ҳамон маълумот ако ҳар як кадом ин як хела ин 2300 сом аст аз рӯи 35 то 40 ҳаракат мекунад ба як заря 40 километр меравад. ай ҷа аст 2600 сомон ин то рӯи 55 ҳаракат мекунад 45 километр меравад. ана ин 3000 сомон ай аз рӯи 55 ҳаракат мекунад 50 километр меравад. ина 60 километр меравад. иш 55 километр меравад. ана ино 70-80 километр меравад. ӯ 60 километр меравад ба як заря. яъне нафарҳое ки аз шумо ҳамин скутерро мехаранд шикоят кардагӣ ҳастанд ё нестанд? аку мо барои ҳама хуб шида наметавонем. акаҷони ман ҳастай бародарое ки шикоят аз чӣ мешавад? Шикоят ҳамина мега ки бурдум бачам дар девор задош, бачам дар даруни замин рафт, лой дар рӯ сиро. таки барои девор барои лой задан неста, ё ки бурдемш баъзеш падёма меброяд, баъзеш намеброяд. ин хел шикоятҳо мешавад. аз шикояте ки мо гарантӣ метиҳем ки ҳамин чиз 100% қабул мекунем, ҳама ҷоша месанҷем ки кор накард, вазират мегирем. вазират дорем? агар мебарам дар дасти харидор меспорам ки ягон ҷош кор накард, вазират мегирем. яъне ин хел аст. мебарад, мебинад, дар рӯзи ҳамон аввал санҷиш мегзаронад, бибинад ки камбудиву норасогӣ вуҷуд дорад, бозпас месозад, шумо қабул мекунед бе ягон чуну чаро. а вақте ки ҳамаро санҷид қабул кард, ин техника, яъне баъзан ин техника буданаш электрония ё қувваи барқа, ина дига ҳеҷ гарантӣ надорад. ӯ касе ки мега ай мо итқа гарантӣ дора, ин хел дора, ин хел заводай бе гарантӣ надорад. техника асосан ягонташ гарантия надорад. ба ин хотир бародарои азиз, вақте ки шумо мехоҳед ки чизи хуб харед, мехоҳед ки аз одаме барои шумо кафолат додааст маҳсулот харед, аз он ҷумла скутер, конденсионер, духовка ва ғайра ва ғайра битавои техникаро харидорӣ созед, мо бевосита тавсия метиҳем мағозаи деҳқонбача. акнун боз дохил меравем. агар имконият бошад. скутери сангакай додари деҳқонбача аст. дар анҷи мешинад доимо савдо мекунад, барои хона рафта омадан. ман соли гузашта хато накардам, ҳамеша бурӯз омадагӣ будам. ина тӯли 1 сол зиёд аст ҳамин скутер барои ҳамин хизмат кардааст. яъне техника аз инсони истифода мебурдагиам вобастагии калон дорад. техника гуфта харидамаш гарантия додар, гуфта космос паридан наметавонад. аз ин хотир ина шумо 1 сол шид мебинед, ин 2 сол шид хизмат мекунад, 2 соли ира бояд 4 сол ҳисоб кунед. барои чӣ? 24 соат дар хизмат аст, шаб рӯз. ин дар пеши ҳамин магазин, як кас меяд аптек мерам, як кас меяд магазин бурам, як кас меяд хона бурам, любой кас ҳаиш мекунад. давернос дора надора, ай хича. ин ҳамин як рӯзда хонаи моро дида ки 1 километр мешавад раҳш. камшта 10 маротиба меравад меояд. ҳар кас мебара, ин тарафош беҳисоб. нима барои чӣ гапа гуфтам? ба он хотире ки соли гузашта омадам, ҳаминро дар инҷа дида будам, истифода кардам буд. то ҳол истифода шудеста. яъне аз инсон барои истифода кардан вобастагии калон дорад. хуб, мебиёем дохил. бародарои азиз, агар хоҳед ки янга шуморо дар хона меҳрубонии соз созад, барои дасташ дард накардан, шумо ҳатман мошинаи ҷомашӯиҳои гуногун пешниҳоди янга месозед ва хоҳед ки нонатон, маҳсулотатон ҳамеша тозаву озодаву босифат монад. халаделникҳои гуногун ҳамаш дар хизмати шумо аз мағозаи деҳқонбача ҳастанд. анакнун ман рости гап дар бораи ё тамоман маълумот додан наметавонам. фақат як маротиба аз ҳамин деҳқонбача халаделник харидам, то ҳозира дар хона гап мезанам ки ҳам халаделники деҳқонбача ва морозилникаш ба обамон 2 дақиқа ва хунук мекунад. дар дақа хунук мекунад, нигоҳ медорад, мо истифода мебарем. акун мехоҳем ки дар бораи ҳамин битаваи техникае ки дори халаделник, мошинаи ҷомашӯӣ маълумоти хоса хеле пешниҳод кунем. тӯҳфаҳо ҳам дорам? бале, тӯҳфаҳо ҳаст. саломат бошед. ино ҳама 2 камерага, 2 дара халаделникҳо. размер 1.28 сар мешавад. ана морозилник, халаделник. ай ҳама майдаш 1.28 нархш бошад. морозилникашам калон дорад. бале. нархш бошад 2200 сомон, дастафташ тамоман ройгон, ҳар ҷое ки бошад. и даста дорад, хай дастошам мо дар ҷа имконият часпонда надорем.
ана ин ҳастаи размерш 1.45 баландиш ки ира аксарияти ҷода 1.5 ҳисоб мекунанд ай берун. Тозаш 1.45 ай ба 55 паҳниш. Нақш бошад 2700 сомон, даставкаш ройгон, ишам ҳами хел иш камакак баландтар ҳисоб мешавад. Баъд ина нархаш нархи ҳамин 2600 ҳамаш даставка дорад. Даставка дорад, болошда як тифал падарка. Падарка Бале. Ана ино размерош 1.70 баландиш мешавад, 55 паҳниш. Маразилник ай боло, ана маразилника нигоҳ кунед. Бале, ҷудогона свето гуногун, як чанд свето ҳастай. Нархш бошад 3300 сомон то 3700 сомон айно ҳастай. 3 сол гарантия. 3 сол гарантия, бале. Беҳтар. این طرف میگذاریم اینو خیلی کم داریم بنا بعد در کردن که کلون کولر خطی اومده گه نو بلندش 1.80 1.85 2 همه رزمیروش هستای اینا شیشهش هم هستای پولنی شیشه اونا خودی هم برون شیشه ها پولنی شیشه میشود و حوزی دیگه نبروردیم کولر خطی خیلی سرستمان میگیری او زده رفته میگیری او ایداد این پول میکنی؟ بله بله ساوتی شده پول میکنی ساوتی میشود و بیرون استعمال کار رفته میگیری بله 5200 сомон даставка ройгон. Ана ин шамхаяму 3500 сомон, 3700 намуной. И 70 сантиметр паҳмишай, баландиш 1.80 мешавад, 1.75 мешавад, 1.70 мешавад. Нархш бошад 4700 сомон, 4500 сомон даставкаш ройгон. нигоҳ кунед дар дохилаш ҳама чиза мебарад. Нона дига намешканад. Худ тонамаи хел медаред вақти. Бале. Агар ки инсон бисёр вақт қамат кардам кас, магазин дамемониш хеле бешад диле, ман мегириш. Саломат. Яъне бародарои азиз вақте ки аз мағозаи деҳқонбача харидорӣ месозед, як чиз барои инсоният муҳим аст, боварӣ. Нафаре ки дар шароити имрӯза ба молу маҳсулоташ гарантия намекард, маънои тиҷорат дар ӯ гум мешавад. бевосита се чизи назаррас дар ҳамин ҷо мушоҳида карда мешавад. Якум коре ки мекунад гарантия метиҳад, дуюм даставка дорад, сеюм шумо заллога мепартед танҳо 200 ё 300 сом, чизи 5000 дар пеши хонатон установка мешавад, месанҷед худатон, баъд аз он боқимондаи маблаға ба картаи деҳқонбача интиқол медиҳед. Хуб, дар ҳамин тӯҳфаҳо фақат як тифал дохил мешавад, тамом дига ягон чизи мошини ҷомашӯи 6 килога ҳозирада 7 дорем, 7 килога, 8 килога, 10 килога. Болои мошинда якта духовка падарка. яъне духовка болои мошини ҷомашӯида фақат ҷомашӯи мошини автомат. Як духовка падарка. хуб, интересно, ин падаркаш ганени диққата ҷалб мекунад. Ман мефурад кам падаркаша бигирам, ягон кас бухара. Тамом, анам ягон кас харид дига падаркаша фароқ қимат дадем. Мо падаркаша шумо дар равон мекунем. Иншоалло. Бародаро як дастгирӣ кинед. Харидорӣ кинед. Падаркаша нагиред. Падаркаша илтимос. Ман як бор хона барам. Ин чекия. Ин чизи падарка гизалай. Кайф мекунед. Бародарои азиз, мо шуморо интизор ҳастем. Рақамҳое ки дар зер мегузорем 24 соат дар хизмати шумо ҳастанд. боварии шумо кафолати мо. Суроғаи мо Нояи Фархор, каси наздиктар аст, колхози Камизм, Арча.